компанияи Faberlic маҳкам мекунанд. Ҳама занакҳои тоҷик қарздор шидан, банкрот шидан. Марам кора бас кардам дар Faberlic. Реально тамошобинош мо дар ҳамин гапҳои ма бовар кардем. Компанияи Faberlic аку пешравии худша нишон додааст барои ҳамаи мо шумо. Ҳамарӯза шумо шоҳидем ки чанд қадар занҳои тоҷик муваффақ шудастиянд. Соли ки мо омада будем, соли коронавирус буд. Ягон путешествия набуд. Акнун компания путешествияҳои худша вастанавид кард ва благодаря аввалаш худованду компанияи Faberlic мо дар шаҳри Анталия будем. Ба наздикии шаҳри Вьетнам меравем. баъди ин шаҳри Кипр моро интизорай. Компания ҳар рӯз заводи нави худша кушодастай. ӯ рӯзак я заводча кушод ва аллакай заводи саломатии худша сохтастай. Мин баъд бо витаминҳо, маҳсулотҳои саломатӣ компания бо ассортименти худша калон кард. Боз ҳам кори мо занҳои хонашина осонтар кард. Бо компанияи Faberlic ҳама занҳои тоҷик проблемаҳошонро ҳал карданд. Бехонаҳо соҳиби хона шуданд, қарздоро ай қарзашон халос шуданд. Реально хушбахтӣ да иҷай. ҳолям ай паси парда моро тамошо дорӣ? Ма тура мефаҳмам. То он рӯзе ки метарсӣ, ягон кор дар зиндагит карда наметонӣ. барои ҳамин қадр тарса аз дилат берун ки марҳамат ба командаи мо пайваст шав, болои ту дар розыгрыши ҳаҷи умра ва 26 конверти пулӣ иштирокчӣ мешавӣ. ҳар як лаҳзаҳои зиндагӣ ғаниматай. ҳар як секунди зиндагита барои пешравии худат истифода бар.